салом алайкум дӯстони азиз, салом алайкум ба он нафароне ки ин лаҳза маро тамошо доранд. Миннатдории худро ба он нафароне мерасонам ки видеоролики дирӯз ки мо партофтем аллакай бениҳоят дастгирии шумо зиёд шуд ва аз даргоҳи поки аллоҳ дуо мекунам ки ба ҳар як он нафароне ки дар ин видео саҳми худро гузоштаанд худованд умри дароз ва дар номаи аъмолшон ин хайрро қабул гардонад. Ва дар ин моҳи шарифи рамазон, дар ин даҳаи моҳи шарифи рамазон ма боварӣ комил дорам ки ин хайри шумо ба даргоҳи аллоҳ қабул мешавад. дӯстони азиз, ин наворе ки мо кардем дирӯз, ин барои хиднишонтӣ набуд, ин барои ягон коре ки набуд ки шумо фикр мекунед. Аксарияти одамон дидам ки дар комментария бисёр гапҳои қабоҳӣ нависагиай мегӯянд ки ҷангал бехубу хирс намешавад. дӯстони азиз, зиёда 70-80 ҳазор просмотр гирифт ва дар комментарияш зиёдаи 500-600 комментария буд. дар онҷо нафароне нависагианд ки худо ҷоша ҷаннат кунад, дастгириш кунед, кӯмак мекунем. лек дар байни он комментариҳоро мехонем, ҳама ҳар як суханои нависагиае ки бовар ки гирьят меяд. лек дар байниш мехонӣ як кас мисол нависагие ки ту беномус барои худа кор мекунӣ, коти картата мемонӣ, навор фалона иш валона. бародаро, ин барои реклама нест, мурда ҷои реклама нест. дӯстони азиз, ҳамон нафарое ки ҳамин гапҳоро нависагиен, аввалам қабул шава шумо худтон як беақлен, шумо худтон дар мулки ғарибен, ба ҷое ки ақаллан кӯмак карда наметавонӣ, 10 рубла 100 рубла 1000 рубл гузаронда наметавонӣ, дар комментария чӣ зурут меяд? дӯсти азиз, бародари азиз, худа дар мулки ғарибӣ муҳтоҷ ба як каф дуое ки дар мулки ғарибӣ куҷо зурут меяд менависӣ ки ту беномус ҳаромхӯрӣ. ту биё дар ҷои ма бишӣ, ку ҳамин кора бика, ку як кас амтари дастгирӣ ки касе ки аз ҳисоби чунин нафаро коти картаи хича мемона ясмуша мехӯра, ин дар назди худованд ба хуну пӯстош ҷавоб медиҳад. дӯстони азиз, ман сайт дорам, ютуб дорам, кор мекунам. баъзеш нависта ки нармода серид накард ки бои видео накардӣ. шукронаи аллоҳ, ман ягон чӣ камбудӣ надорам. ба дастгирии шумо ҳамаш аз ҳисоби шумо. дӯстони азиз, ки як просмотр, як лайки шумо зиндагӣ мара нону намак додесай. лек як хеле намефаҳме. ман медонам ки аксарияти нафароне ки дар онҷо нависагианд ки беҳтарин, худо нигаҳбонаш, умри дароз шуда, ҷоша ҷаннат кунад, кӯмак мекунем. аллакай ин одамои мефаҳмидагианд, одамои ба падаранд, чунки хичон дар мулки ғарибиянд, медонанд ки ик рӯз дар сари ҳама омадан мумкин аст. лек ман аз даргоҳи аллоҳ талаб мекунам ки худованд ин рӯзи сахтиро ба ҳеҷ кас нишон надиҳад. дӯстони азиз, вақте ки фикр кӣ, дӯсти азиз, агар ки ту дар ҳамин ҳол гирифтор шавӣ, падару модару акаву хоҳари ту шава, ман 100% боварӣ дорам ки дари хонаи душманат меравӣ, чорзону мезанӣ, мегӯӣ як даҳан нонум те, як сумум те. леки дар мулки ғарибаи дӯстони азиз, фикр ки агар ин ҷарроҳиш 200 ҳазор боша ё маита оварданаш 100 ҳазор боша, пули ин бародаро намерасад. дӯстони азиз, лек мо дар якҷоягӣ агар ҳар кадом 500 рублӣ мегзарондем, 30 рублӣ мегзарондем, аллакай нигоҳ кун, ман наворе ки кардам бениҳоят ёрдами зиёд шуд ба ин бародарони азиз. фарқ надорад, касе ки ҳеҷ кас ҳам ягон сум гузаронда натавонист, раҳмат ба падараш ки дар комментария навис ки худо ҷоша ҷаннат кунад. аз даргоҳи аллоҳ дуо мекунем ки шифои комилиш буда. дӯстони азиз, лек як хелта ман намедонам ба шумо ман чӣ бадӣ кардагиам. вақте ки саҳнача мепартоем, мегӯянд ки эй дуруст нест, ай ҳарома, ай хелея хелея, кори хайрша мекунем, мегӯянд эй ту ҳаромхӯрӣ. дӯстони азиз, чӣ кор кунем? моам акҳои моам, амакиҳои моам дар Москва рафтаи кор кардесанд, ҳозиам кор кардесанд, лек худованд ризқи мара дар ҳамин соҳа додагия. алҳамдулиллоҳ, ман ин тоқира барои худнамоишӣ намондам. ман дар карантин дар хона қарор дорам, сарматрӯжагӣ ба он хотир мондам. дӯстони азиз, ки барои ҳусн, лек шумо фикр накунед ки тоқира ман имена бароямо маид мондам, барои мода худнишонтӣ. не дӯстони азиз, ҳар як каса худованд худаш дар имтиҳонаш месанҷад. дӯстони азиз, мо фақат як сабабгор шудем дар ҳамин наворе ки кардем, як сабабгор шудем. вақте ки ҳамин кор аз дасти мо меяд, барои дӯсти азиз кардем. вақте ки ҳамин навора мо партофтем, аз ҳисоби мо ҳамин қадар просмотр гирифт, ҳамин қадар кард. аксарияти одамош нависта ки ту барои просмотр мекунӣ. дӯстони азиз, ман барои каналам мекунам, барои пешравии каналам. пул кор мекуна намекуна, не, ман дурӯғ гап намезанам, мекунам. алҳамдулиллоҳ, пул кор мекунад, зиндагӣ ма айрӯя. аммо ине ки дастгирӣ ки коти карта мондагӣ аз ҳисоби ӯ. дӯстони азиз, агар ҳозир ҳамин сайти, ҳамин компютери, ҳамин ютуби ма дар дасти ту боша, бародаре ки
и сахту нарасе и ҳамун меган ку гап соҳиби хичамиёва и ҳамун нафароида дахл дорад ки нисбати сомонаҳои ма ҳама вақт гапҳои паст мезананд, гапҳои қабеҳ мезананд. ҳо аксарияти вақт ман хато мекунам, узр мепурсам аз шумо ки бисёри вақт хатогӣ аз тарафи шумо мешавад дӯстон, аз тарафи ҳамун нафароне ки 101 кас ҳастанд. не ки ман аз самими қалб ба он нафароне ҳазор раҳмат мегӯм, сипос мегӯм ки дар 24 соати наворе ки ман мепартом ба пеши Худо нигаҳбон дастгирӣ. аллакай як комментария ҳамун ба Худо қасам вақте ки ман мебинам дили ҷигарам калон мешавад ки ҳамин дӯстон маро дастгирӣ мекунанд, ман тоқа нестам, ҳамроҳи ман ҳастам дӯстони азиз. не ки Худо нигаҳбон ҳамаш мешавад иншааллоҳ. ман боварӣ комил дорам. Худо нигаҳбон. Ягон гави паси баланд гуфта бошем, узр металабам ки инсон бекамудӣ намешавад. Худо нигаҳбон. як бори дига аз шумо бахшиш то барномаҳои оянда. Бо шумо ҳастам Раҳим Зиёев.